салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хуш омадед ба канали ман дар ютуб. имрӯз баъзе навигариҳо тағйиротҳое ки дар гостум аз тарафи депутатҳо пешниҳод шуд, ман метавонам ба шумо имрӯз эълон кунам. шумо видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед, саволҳои худро дар поёни комментария нависед ва видеоро ба дигарон падилица кунед, фиристонед, то ки дигарон ин навигариҳоро, тағйиротҳоро огаҳ шаванд. шумо савоб мегиред, манам савоб мегирам. ҳаминро ба шумо фаҳмонданиам ки дар гостума бисёр навигариҳо, тағйиротҳо пешниҳод шуда истодааст оид ба қонун дар бораи муҳоҷирон, дар бораи хориҷиён. муҳоҷирон, хориҷиён киянд? нафароне ки аз дигар давлатҳо дар Федератсияи Русия яъне зиндагонӣ доранд дар асоси РВП, дар асоси патент, дар асоси разрешение на работа, масалан дар асоси ВНЖ кор карда истоданд, зиндагонӣ доранд. дар бораи ҳаминҳо навигариҳо зиёд шудааст. дар гостума лоиҳаҳо, законопроект пешниҳод шудааст. ана ҳаминро ман имрӯз ба шумо мефаҳмонам. ва баъдан бисёр нафарон дар бораи банк, қарзи банкҳои Федератсияи Русия ба ман муроҷиат мекунанд ки дар ҳолати вазнинам. баъзи онҳо масалан чӣ хел дар ҳолати вазнинам? чандин саволҳо ба ман дода шуд оиди ҳамин банк, қарзи банк. баъзеҳо мегӯянд ки падари ман аз банк қарзидор набуд, якбора бемор шуду вафот кард, ё давление, ё ки масалан дил якбора вафот кард, ногаҳон вафот кард. картаи ӯро гирифта, пулашро гирифта натонистем, ба банк муроҷиат кардем дар асоси хати вафот ва дар асоси ҳуҷҷатҳо ки мо фарзанди онҳоем. муроҷиат кардем, банк ба ҷои пули картаро ба мо баргардонда тиҳад, баръакс мегӯяд падари шумо қарзидор аст, анами қадар пули калон қарзидор аст, пули ӯро бояд шумо баргардонед. барои ҳамин хоҳиш мекунам шумо инро бояд донед, ин бисёр чизи муҳим аст. инро хуб гӯш кунед ва ба дигарон низ фиристонед, савоб мегиред. хо ҷавон бошӣ, хо пир бошӣ, агар аз банк қарз гирӣ, ҳатман наздиконатро хабар кун. шартномаи ҳамун кредит, банк қарза ҳатман 2-3 копия карда ба шахсони наздик додан дар кор, то ки ту чӣ қадар қарзидор ҳастӣ. як баъзеҳо паручитил мегиранд, ҳамроҳи қарз гирифтан. паручитил ки яъне ҳамроҳ як каса мегиранд, вақте ки дар он договор наистагия ки агар ҳамин вафот кард, паручитилаш пулашро бояд тиҳад. баъзеҳо паручитил қатъӣ мегиранд, баъзеҳо бепаручитил танҳо рафта мегиранд, касе хабар надорад. барои ҳамин наздикони шумо дар хона бояд донанд ки шумо чӣ қадар қарзи доред. шартнома дар дасти онҳо бошад, копияаш ақаллан бошад. барои ҳава эҳтиёт бошед. гуфти русо баъд грузит мекунанд, дигар чӣ кор карда натонанд намедонед. баъдан чунин саволҳо зиёд шуд. чандин нафар ҳамин хел гуфт ки падараш вафот кард. бо нафаре буд гуфт падарам вафот кард, аммо ба ҷои пулашро ба мо додан, моро гуфтанд ки ин қарзидор аст, пули қарзашро баргардонед. хоҳиш мекунам нафарони қарз надоред, ба ҳамун банкҳое ки сару кор доред, ягон бор пул гирифтаед, ягон масалан ипек шудед ё шод доред, ҳатман аз ҳамун банкҳо маълумотнома справка гиред ки шумо умуман қарз гирифтагӣ нестед, айни ҳол қарздор нестед гуфта маълумотнома гиред, бо печати кабуд дар хона монед барои рӯзи мабодо. инсон мегӯянд одам як дам аст. инсон мурдани худро намедонад. ҳамин лаҳза ҳаст, як лаҳза баъд нест. масалан секунда инсон метавонад ки аз дунё биравад. барои ҳамин ҳеҷ вақт фикр кардан дар кор нест ки ай ман бад гап мезанам, хонагиёрам мегӯям ман қарзидорам, мефаҳмонам, ё дар картам ин қадар пул дорам, баъд мегӯям, баъд мефаҳмонам, баъд ай куча мебарояд, мошин мезанаш, ҷо ба ҷо мемурад, ё садама, худаш ронанда садама дар дучор мешавад, ё ки вафот мекунад, беморӣ ягон дил мешавад, инсулт мешавад, фишори хун давлени вая мезанад, мемирад, дигар фурсати гап задан намешавад. барои ҳамин эҳтиёт бояд шуд. хо пир, хо ҷавон қарз гирифтед, хонагиён, наздикон бояд донанд чӣ қадар қарз доред. ғайр ин дар картаи шумо чӣ қадар пул аст, бояд наздикон донанд. коди картаи шуморо бояд наздикон донанд, чунки ин гуфта намешавад. эҳтиёт ними ҳаёт аст. эҳтиёт бошед ки проблемаи ҷиддӣ дар сари шумо наояд. ғайри ин гуфтаниам ки дар гостума пешниҳод шуд аз тарафи депутатҳо, масалан ҳизби Сергей Миронов пешниҳод кард ки Томский област, Краснодарский ва ғайра регионҳо ки дар он ҷо муҳоҷирон, хориҷиён ҳастанд, дар асоси масалан ВНЖ, РВП, разрешение на работа кор доранд, врач, доктор, медсестра, соҳаи савдо, аптека ва корхонаҳое ки масалан хӯрока тайёр мекунанд, дар ҳамон ҷо кор доранд. ҳамино дар моҳи сентябр аз кор озод карда шаванд. барои ҳамин нафароне дар ин соҳа кор доред ва дигарон фиристонед ва ҷойҳои корӣ гуфти русо зарани кофта монед, мабодо аз кор озод шавед, ҷои кор ёбед
ва азият накашед. Дар амони Аллоҳ бошед, видеоро ба дигарон фиристонед.